Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки созасте хуб асе. Худора шукр мо ҳам созем навазем. Анама имрӯз заказ ма гирифтам. Хостам баҳри шумо навор кунам. Наворам дарози бад нашава гуфта ма уже амара ай коробка бировардам. Иё бисёрш заказан. Хеле дӯстони азиз. Чӣ гуфтан мехоҳам? Агар кор кардан хоҳед дар компанияи Faberlic, марҳамат ба ҳамин рақамҳо занг занед. Ҳамаи нозукиҳои корро мефаҳмонем. Регистратсия кардан, фаҳмондан ҳамаш бепул. Дар группаи мо бисёр занҳо кор мекунанд, маоши хушрӯ мегиранд. Ана пешкуну хайхтон бине. Ира барои хидмат гирифтам. Ишам барои хидмат гирифтам. Ира компания мада падарка кардааст. 70% скидка кардааст. 70% креми хушрӯвай. Барои рӯ гел для умывания. Мисол бояд ки рӯра собун қати нашувиву ана ҳам хеле гел для умывания қати бояд рӯра бушӯй. Хайнҷа хутон фаҳмида ки чия против всем возрастных изменений. Гел для умывания для всех типов кож. Инуш боша мицеллярная вода для снятия макияжа. Ишам барои хидмат заказ кардам. И средства посудошӯвиро ҳам барои худам заказ кардам. Дига иёш барои пилташӯвӣ, дег тавоқ сафед кардан иё заказан 5 та. И кондиционер для белья иша барои худмона заказ кардем. Дина просим пододеяльник ма ай сушилкам ҷамъ карда гирифтесам. Шавҳарам мега қабуи хушрӯ кардисае. Гуфтам ки ана ҳами ай кондиционер для белья. Анами ганда буш хушрӯвай. И шампунои ботаника 2 в 1. Иам заказан ҳамаш. Ана иё ножни пластирин хидм ай ҳамиё истифода бурдагием. 100% гарантӣ метим ки результат доштааст. Намедонам хай мисол маҳоли ёшум неким ай ҳисобе ки кор мекунам, мисол ҷои кор цели ден рост ай ҳисоби ҳамувай намедонам ки почаҳом дард мекард. Баъд дамиши шикамбам доштам. Ай ҳами истифода бурдам, неким почаҳом дард намекунад. 100% гарантӣ қатъӣ метим ки фоида доштааст. И дар як пачкаш 10 дона дорад. Мисол агар и як пачкара карди 5 рӯза мебара. Як курс леченияш боша 10 рӯза. Шумо бояд ки 2 пачка бигире. 2 пачкаш ба метавонӣ ки як курс лечения бигире. Ҳозир ман и ҳар чораш заказай 14 як курс лечения. Деташ як курс лечения мешава.
иҷа ки бигем ду курс лечения хай иё закасан. Гарантӣ медим бигире, истифода баре, баъд бо раҳмат мегӯ. Агар ки шумо бихоҳед ки ман айноми худам заказ кунам, 20% шумода скидка мешава. Мисол айноми ман уже мада 20% скидка. Ман мисол метавонам ки ира шумода скидка қатъи кадом шаҳре боша фарқ надора. Узбекистон, Тоҷикистон, Турсия, Туркманистон, кадом давлате ки мисол бихоҳед, чанд давлат қатъи мисол Феберлик ҳамкорӣ мекуна. Шумо мисол дар кадом давлате боше метавонед ки ай ҳамиҷа чизе ки дар кораи шумода дар ҳамин рақамҳо занг бизане, заказ куне. Мисол ҳамун ҷои истиқоматона меге ман мисол ами закази шуморо роӣ мекунам ба 20% скидка. Агар ки кор кардан хоҳед, дар ҳамин рақамҳо занг бизане, ҳамаи нозукиҳои корро мефаҳмонам. Дар группаи мо бисёр занҳои мисол тоҷик кор мекунанд. хай ҳамаи намуди миллат ҳаст дар мода. Мисол духтаро ҳамаш активни кор мекунанд, ҳамаи корра мисол нозукиёша шумода мефаҳмонанд. Ба ҳама хелаи мода ки агар ки ҳозир ягон чизи дурӯғ боша, ҳама бовар мекуна, ҳама историс мекуна, ҳамаи ҷо паҳн меша. Не ки он чизе ки ҳақиқат дора, ҳамин ҳақиқата бисёри одамон намехоҳанд гӯш кардан. Ман мисол ҷои корда мегӯям ки ҳамин мисол шумо Феберлик мефурӯше, ҳамин ростае ки ҳама ютуб пур шудааст? Мегӯям ҳо ростае. Агар рост набоша чӣ мисол чӣ зарул дорам ман ки мисол мегӯям ки ҳо и ростае. Лекин дар ҳақиқат ростае. Мисол шумо кор мекуне, кор чӣ хеле таваррооборот ҳамин ки мисол шумо шарт неста ки 10, 20, 30, 40 ҳазорда заказ кунед. Шумо метавонед ки мисол барои рӯзғори хона зубнаи паста дар кора, зубнаи шотка дар кора, ин моҳ зубнаи паста гирифтед, моҳи дига мисол дига чиз ҳамахел барои ҳамон хоната мисол заказ мекунӣ ку ай магазин мераи мехарӣ. Шумо ин лични магазини шумо мешава Феберлик. шумо метавонед ки мисол 4000, 5000, 2000 барои хонаи худтона заказ кунед. бо метавонед ки мисол духтари амактонай, духтари тағотонай, ҳамсоётонай ва ёра гӯе ки хай ана ҳама хеле будааст. мисол бо вая мегире таги шумода регистратсия мекунанд. бали ва ё бали шумо бали вай мисол дар худаш ҳама хел ай ҳамин шумо метавонед ки маош гиред. мисол маоши хушрӯ мегире. бисёр занҳои мо мисол соҳиби ҳамаи чӣ шудагиянд ай ҳамин Феберлик ба иҷа балзам. ин балзаморо барои хидмат гирифтам. барои мӯи сар интимгел закасай, духи пуртужу закасай, анаи духиё аҷои боти олам 100% гарантиш қатъи ҳам стойкияй, ҳам бушхушрӯвай. Акам ҳар хел духира нағз намебина. Мисол дадамам ҳамон хел, шавҳарам ҳамон хел. Чандта духиё заказ кардам, маҳқул намекардан. Ана ҳамин духира заказ кардам. Неким маҳқул шудааст. ҳамсоёмонам дидан, маҳқул кардан. Анами ҳардуша як одам заказ карагия. Як бора дута. И духи 1500 ҳозир аксия рафтеста, арзон шудагия. Агар ки бихоҳед 100% гарантӣ қатъи мегӯям ки шавҳаротон хирсанд меша. И духи мужское, ин набори духтарона. ҳамсояма духтарчаш ден раждени доштааст. барои духтарчаша иёра заказ кардааст. ана ҳамин собун, қатъи ана ҳамин шампун, гел для душ, и барои мӯи сар. бисёр чизи хубай. ман духтарам да истифода мебарам. мисол мӯи сар да мешапӣ, шона карданда гудак дард намеёва. хай ина ҳам хеле закази мо. марҳамат.
занҳои нозанин, занҳои хонашин, хонашин мисол ман ҳам кор мекунам, ҳам Фаберликда кор мекунам. ана ҳамихали касоне ки мехоҳанд ина марҳамат занг зане, ҳамаи нозукиёра мефаҳмонам. ранги апа ва хоҳар кор мекунем дар компанияи Фаберлик. дӯстони азиз, подписатсияро фаромӯш накунед, лайк монданро фаромӯш накунед, поделиться карданро фаромӯш накунед. ҳазор раҳмати худо ки то ахири навор бо мо будед. хайр дӯстони азиз, то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.